бахшида ба солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ даври ниҳоии озмуни зани ҳунарманд дар шаҳри Турсунзода дар доираи талаботи низомномаи тасдиқшуда баргузор гардида, дар он намояндагони 10 ҷамоатҳои шаҳраку деҳот маҳорати ҳунармандӣ, катбонугӣ ва пазандагию дастархонороии хешро дар сатҳи баланд нишон доданд. чунки мардуми тоҷик аз азал меҳмондӯсту дастархондор буда, бо ин хислати наҷиби хеш миёни оламиён шинохта гардидааст. бояд гуфт ки даври аввали озмуни мазкур тибқи нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода дар ҳамаи ҷамоату деҳоти шаҳрак гузаронда шуда, ғолибон ба даври ниҳоӣ рохат гирифта ҳунарнамоӣ мекунанд. ҳадафи ин озмуни ҳамин буд ки дарёфт намудани ҳунарманди беҳтарин, катбонии беҳтарин, ҷавондухтароне ки имрӯз ҳунарманду занони бо истидод буданд, ҳамун яъне дарёфт намудани истидодҳои ҳунармандон буд. навовардае ки имрӯз тамоми ки ҳунарҳое ки абар рафта буданд, ҳамунҳоя инъикос кардан духтаро ба намоиш марз гузашта истодааст ки дар оянда мо мехоҳем ин ҳунармандонро ба кор ҷалб намоем. анвои гуногуни хӯрокҳои миллӣ, шириниву кулчақанд ва ҳар гуна хӯришҳое ки дар сархонаҳои пешниҳод гардида гузошта шуда буд, аз маҳсулоти ватанӣ омода гардида сериву пурии хонадони мардуми тоҷикро ифода мекард. дар ин чорабинӣ 20 дастархони пурнозу неъмат пешниҳод карда шуд ки ҳар яки он ифодакунандаи расму оини милливу мардумӣ мебошад. дар оянда тамоме ки имрӯз ки дар маърази намоиш гузаштааст, мо мехоҳем ки ҷавондухтаронро ба оиладорӣ тайёр намудан буд. якум мақсади мо дастархони тоҷик бояд ҳамун гуна катбонико бояд бошад, либоспӯшии духтаронае ки заноне ки имрӯз ҳамин тавр ки атласу адрасу ба чакан бошад. дар оянда ки духтароне ки наврасу ҷавононро ба равия ҳамун рӯҳ тарбия намудан буд. иштирокчиёни озмун аз рӯи 4 шарт муаррифии худ бо риояи фарҳанги либоспӯшии миллии хоси катбонугӣ, омода намудани хӯриш, ширинӣ, хӯрокҳои миллӣ, беҳтарин тавсия оиди пешниҳоди ғизои солими миллӣ ва ҷавоб додан ба саволҳои махфӣ ҳунари худро нишон доданд. даври шаҳрии озмун ки имрӯз дар сатҳи шаҳр гузаронда шуд, бо натиҷагирии ҳайати ҳакамон ҷамъбаст гардида ба ғолибон тӯҳфаву сипосномаҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр рӯзҳои наздик тақдим карда мешавад.